ассалому алайкум дӯстони азиз. Ду хонага 65 квадратный метр дар Душанбе дар назди прокуратураи генерали Тоҷикистон, яъне ки дар Маякҳоз қарор дорем. Навора дӯстон бо диққат тамошо кунед. Дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. Пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликур, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. Дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Борҳотона роӣ кунем, бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадометон ами навораи Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментар дар омада тамошо кунед. Салому алайкум дӯстони гиромӣ, мардум подписчикои канали Саудо ТВ. имрӯз дӯстони азиз 27 апрел 2026 сол навор мекунем дар киҷоем дар Душанбе, дар назди прокуратураи генералии Тоҷикистон, яъне ки дар Маякҳоз ки қарор дорем. ана ҳамин дӯстон доми 15 дар ҳамиҷа ман як хонаро дар этажи якум навор мекунам. доми саюзӣ бача азиз, 65 квадратай. бо диққат тамошо кунед, лайкора монен, подписатсия кунед, адреса пара мефаҳмонам. ҳамун тараф дӯстон мерем ягон 100 метр мешава раҳи поиз, трассаи калон, баъдан тарафи дасти рост автовокзал мешавад. дӯстон, автовокзал раҳора кандестан полностью иншоалло аз нав кардеса бача азиз. у тараф киҷо мешава? у тараф мерем амое ки спринтеро гаштесай, ана ҳамуҷа дӯстон парки Мираненко мегӯянд ку, ана ҳамуҷа дӯстон азиз. баъдан тарафи дасти чап мешава як 100 метр болотар прокуратураи генералии Тоҷикистон. у тараф роҳ ба сӯи 33 дӯстон азиз мешава. ҷада хай хулоса ана мағозаи хӯрокгориву раҳо ҳама асфалта, ина домову ҳама раҳора хушук кардеастанд. хулоса тамошо кунед, видеоро обзор мекунам. худохоҳад маъқултон мешавад. 65 квадратай доми саюзӣ, беҳад нархи зур мондан. худохоҳад кадометон мисол сум дорен, маблағ дорен, бихаренш. далши аз таги дом навор мекунем. нигоҳ кунем дӯстон азиз. дӯстон, ана ҳамиҷа хонаи мо доми 15 мешава. нигоҳ кунед, эҷа чияй? эҷада ҷои нонпазӣ пашкои мо ҳай ки ҳамиҷа нон мепазанд. у тараф чӣ мешава? у тараф мерем. хоб поёнтаракда мактаби замонавӣ, садики замонавӣ дӯстон ҳастай, яъне ки масъалаи масҷид боша, агар дар у тараф буд болотаракда масҷид ай. навора мебинен, тамошо кунед дӯстон азиз. бародари азиз, вақте ки калидор дар омадем, нигоҳ кунед, калидори калон тарафи дасти чапда мешава бандия ва ҳоҷатхона. анаи дар дӯстони азиз, хоб кухни, балкон, уҷа як хона, иҷа як хона. нигоҳ кунед дӯстони азиз. ина дӯстони гиромӣ, марамад душ, ина ҳоҷатхона дӯстон. инҷош тиресача, ина термикс бардарез. хулоса дӯстон, доми саюзида, инҷа шкафел, ана ми ҳолат.
نیستم باید خیلی. بعدا دوستان ایجاد میشه کوخنیش. اینا دوستان عزیز همین حالت اینجا دوستان بالکومی کلان. اینا بالکوم دوستان همین جانم مثال یاد 2 نفر میگن جوخی اینجا تریزه این طرف میریم. اینجا خونه بچه عزیز نگاه کنید. خانه یکم دوستان عزیز 4 x 4 خانه 4 x 4 برادر عزیز. اینجا دوستان خانه دیم. این خانه دوستان عزیز 4 x 3. اینا دوستان برم خانه دوستان با بعض چیز چوره فروخته می شود. در مسئله حجتاش قانون قویدش قطعی دوستان. در مسئله نرخ 550,000 سومان چه خیلی که ویدیو نوارا تماشا کردین ارزنده هست یا اینکه نیست؟ لایک ها رمونین، رقمای صاحب خانه در پایین رومگی زنگ زده خانه را دوستان خریداری کنین. اوی ریکلام هم دوستان نمره ما موندگی چیزی دارین دوستان مراجعه کنین. حتی اومده از پیش خانه هاتون نوار کرده در کوتاه‌ترین مدت سودا میکنیم. زنده باشین دوستان. رحمت کی سودا تیوی را تماشا میکنیم.